Гризман бозингари Барселона. маълумоти исбот карда шудаи Атлетико Мадрид. Роналдо мехоҳад Марселоро барои аз Реал рафтан розӣ кунонад. Неймар тамоми кӯшишҳоро мекунад ки ба Барселона баргардад. ин ва дигар хабарҳоро дар давоми видео тамошо кунед. ба бозингари голландӣ Де Лихт ба сину соли ҷавони ӯ нигоҳ накарда, дарҳол чанд дастаи пурқуввати Аврупо мехоҳанд шартнома пешниҳод кунанд. Зинедин Зидан Флорентино Перес маҷбур месозад ки Де Лихтро харад. Барселона бо намояндаи Де Лихт суҳбат кард. Роналдо худ ба назди Де Лихт омаду аз ӯ хоҳиш кард ки ба Ювентус гузарад, вале ин ҳама хоҳишу даъватҳо дар назди маблағҳои пешниҳодкардаи шайхҳои ПСЖ ягон арзиш надоранд. Ҷан Лука Ди Марцо мегӯяд ки дар ин бозӣ аллакай ПСЖ ғолиб омад ва дар оянда бозингари голландӣ рангҳои ПСЖ-ро муҳофизат мекунад. Роналд де Брун ин хабарро фаҳмида ақидаи худро чунин гуфт: ман ба ҷои Де Лихт Барселонаро интихоб мекардам, чунки ин даста бо шакл ва услуби бозӣ ба Аякс бисёр монанд аст. Барселона ин Барселона аст ва ПСЖ бошад, ин фақат ПСЖ аст. ба гумонам маро хуб дарк кардед. дар мавриди маблағ Реал Мадрид то ҳол имзои Погба ва Мбапперо нагирифтааст, вале рекорди худро оиди сарфи маблағи зиёд аллакай гузошт. Реал Мадрид аллакай 300 миллион евро сарф кард. Эден Азар аз Челси ба маблағи 100 миллион евро. Лука Йович Айнтрахт ба маблағи 60 миллион евро. Эдер Милитао аз Порто ба маблағи 50 миллион евро. Ферлан Менди аз Лион ба маблағи 48 миллион евро. Родриго аз Сантос ба маблағи 45 миллион евро. бо ин кори худ Реал Мадрид рекорди гузоштаи худро ки дар соли 2009 он вақт аз Манчестер Юнайтед бозингари хубро харида буд зад. касе дарк накарда бошад, гап сари Роналдо меравад. агар ин фаслро ҳам Реал бибозад, пас мо намедонем ба онҳо чӣ ёрӣ дода метавонад. ман инро низ фаҳмида наметавонам ки чаро шумо то ин ҳол ба канали мо обуна нашудаед. биёед ин ҳолатро ислоҳ карда ба канал обуна мешавем ва зангуларо низ пахш мекунем. Тутаспорт хабар медиҳад ки Роналдо Марселоро барои ба Ювентус гузаштан водор карда истодааст. бо ин ҷумла ҳамин хабар тамом мешавад. бале ҳамагӣ як ҷумла, вале инро нагуфта наметавонистам. вале ба Ювентус омадан ё наомадани Марселоро танҳо вақт нишон медиҳад. ба фикри ман ба ин бозингари бразилиёӣ Реал на он қадар ҳам нигоҳи хуб дорад. Неймар тамоми кӯшишҳоро мекунад ки ба Барселона баргардад. вақти ба Фаронса рафтанаш ӯ мехост маблағи зиёд ба даст оварад ва Лигаи Қаҳрамонҳоро, яъне Лигаи Чемпионҳоро бо клуби дигар ба даст оварад. ба орзуи якуми худ оиди маблағ ӯ расид, вале ба орзуи дуюм чӣ хеле ки наметавонад расад. ин ба ҳама аён аст ки ПСЖ аз ғолибият дар Лига Чемпионҳо хеле дур аст. Эд Милсон гуфт ки ба Неймар бисёр муҳим аст ки дар иҳотаи дӯстони худ бошад. дар Барселона чунин буд, вале дар ПСЖ дӯстонаш нестанд. Дани Алвес ПСЖ-ро падруд гуфт ва новобаста ба он ки Тиаго Силва дар Бразилия бо Неймар бозӣ мекунад, онҳо забон як накардаанд. ба ҳақиқат наздик аст ки Неймар мехоҳад ба хонааш, яъне ки ба Барселона баргардад. дар бораи гузариши Гризман ки ҳозир мегӯем хуб аст, вале Неймар ин тамоман дигар чиз. Мигел Анхел Хилмарин ин ягон сеҳру ҷоду нест, балки номи директори Атлетико Мадрид аст ки ногаҳон ба овозаҳои оиди гузариши Гризман нуқта монд. маълум мешавад ки ҳама оиди гузариши Гризман ба Барселона медонистаанд ва ин ҳам бошад аз муҳим мард. ман бо як боварии том гуфта метавонам ки Гризман дар куҷо бозӣ хоҳад кард. мо инро аз моҳи мард тасдиқ карда будем. дар Барселона албатта. Гризман дар 48 бозии охири худ бо пираҳонҳои Атлетико 28 гол зада, 10 партофти головарро иҷро кардааст. барои аз худ кардани Гризман ба Барселона 120 миллиони евро лозим аст ва Атлетико бо ин маблағ ё Каваниро аз ПСЖ мехарад, ё каси дигарро аз куҷои дигар.